шаҳрро ғорат кунед. ҳар касе муқовимат кунад бикушед ва духтарони зебояшонро ба назди ман биёред. духтарам, шарафу номуси инсон аз ҳар ганҷ қиматтар аст. ба мурдан розӣ мешуданд, вале намехостанд муғуле ба онҳо даст расонад. қатлу куштор ва ғорати шаҳр оғоз шуд. сарвате ки дар тӯли асрҳо ҷамъ шуда буд, муғулҳо ғорат карданд. бисёр сокинон хонаҳои худро аз даст доданд ва ҳазорон нафар асир гирифта шуданд. шаҳре ки асрҳо маркази илм ва тиҷорат буд, акнун ба хароба табдил ёфта буд. бисёр сокинони Бухоро асир гирифта шуданд. барои ҳазорон оила зиндагӣ дигар ҳеҷ гоҳ мисли пешина нашуд. шаҳре ки асрҳо маркази илм, фарҳанг ва тиҷорат буд, акнун ба харобазор табдил ёфта буд. муғулҳо асиронро маҷбур мекарданд пешопеши лашкар ҳаракат кунанд, яъне онҳоро ҳамчун шит истифода мебурданд. ин усул барои суст кардани муқовимати муҳофизон ва фишори равонӣ ба шаҳр истифода мешуд. хон, Бухоро суқут кард. ҳадафи баъдӣ куҷост? шаҳри Самарқанд.